ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. дар рӯи экран танга яъне монети Израилро дидестем. 10 агор. дар тангаи 10 агор тасвири хурде ҷойгир аст. харитаи нави Израил. дар харитаи нави Израил кадом давлатҳо дида мешавад? ҳамватанони азиз, бо диққат аҳамият медиҳед. Сунай регион дар северо-восток Египт. тамоми территорияи Иордания. 80% Сурия, 70% Ироқ ва 90% Арабский Сауд, аз ҷумла Маккаву Мадина. оё шумо ба ном домло ё ки ба ном олимони ислом харитаи нави Израилро дидем? дар тангаи 10 агор дар государственни пули Израиля. плани Израил то соли 2035 бояд аз байн 5 давлат бояд равад. кадом давлатҳо аст? миллати Сурия, Ироқ, Иордания, Ливан